додгоҳи олии тоҷикистон мурофиаи пурсарусадоро бо айбдории 3 корманди ҳифзи ҳуқуқ аз сар гирифт. ин нафарон дар шиканҷаи ҳасан ёдгорофи 35 сола сокини шаҳри турсунзода гумонбар ҳастанд. мурофиаи додгоҳи зери раҳбарии додрас Юсуф Салимзода баргузор шуда аз ҳуқуқҳои ёдгоров адвокат Асрор Шарипов ҳимоят мекунад. дар ин қазия дар курсии гумонбар 3 корманди ҳифзи ҳуқуқ менишинанд ки 2 нафари онҳо дар шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Турсунзода кор мекарданд ва ин 2 нафар дар ҳабси пешакӣ буда, 1 нафари онҳо ба шарти берун нарафтан аз маҳалли зист дар озодӣ қарор дорад. мақомот моҳи ноябри соли 2017 Ҳасан Ёдгоровро барои куштори Димитрий Каримов гумонбар дониста 8 моҳ дар боздоштгоҳ нигоҳ доштанд. дар як барномаи телевизионӣ ҳам Ҳасан Ёдгоров эътироф карда буд ки ин пешхизмати русро ӯ куштааст. شد که شکنجه من کردن و تاگ موندن 4 مرتبه به تاگ موندن و همون سبب من توقع نکردم من مجبور کردن که گفتم که چیزی شما میگه من روزی پرسش‌های اولیه بود می در کجا پرسیدن در کجا هم 3 بارش در شهر ترسونزاده شد یک بارش دوشنبه در جای نمیدونم کجا داشته. پس از تحقیق دوباره حادثه قتل پیشخدمتی روس از سوی دادستانی قضیه رنگی دیگر گرفت. بعد از 8 ماهی بازداشتش در بازداشتگاه تفتیشات معین کرد که او بیگناه نشسته است و ضمناً افرادی که این جنایت را صادر کرده است به 21 سال زندان محکوم شد. пайвандони яке аз 3 гумонбар дар шиканҷаи Ҳасан Ёдгоров ки нахостанд дар назди камера суҳбат кунанд, гуфтанд қазия пурпечутоб аст ва дар ин ҳодиса ба гуфтаи онҳо афроди дигар ҳам даст доранд. пайвандони боздоштшудаҳо умедворанд додгоҳ мӯйро аз хамир ҷудо мекунад. аввали соли ҷорӣ мақомот Шералӣ Азизов милисаи шаҳри Турсунзодаро бо гумони шиканҷаи Ҳасан Ёдгоров боздошт карданд. зимни таҳқиқ Саъди Давлатмуродзода дуввумин корманди ҳифзи ҳуқуқ ҳам боздошт шуд. ҳоло дар ин қазия пои Эраҷ Наимов як муфаттиши дигар ҳам кашида шудааст. бино ба қонунҳои Тоҷикистон шиканҷа ҷиноят аст ва афроди муттаҳам ба шиканҷа бо хатари ҳукми тӯлонии зиндон рӯбарӯ ҳастанд. масъулони эътилофи зидди шиканҷа мегӯянд соли 2018 ба созмони онҳо 44 нафар аз шиканҷа шикоят кардаанд. Сарвинози Рӯҳулло, Шодмони Ятим, Озодӣ, Душанбе.